Рӯзатон ба хайр, бинандагони арҷманд. Ин барномаи хабарию таҳлили Ахбори Озодӣ аст ва дар давоми 15 дақиқаи баъдӣ мо шуморо бо хабару таҳаввулот аз Тоҷикистон ва ҷаҳон ошно мекунем. Имрӯз душанбе, 13 июл аст. Нахуст бо чанде аз мавзӯъҳои ин нашр шинос шавед. Шаби гузашта Амрико Эронро ҳадаф қарор дода, дар ҷавоб Ҷумҳурии Исломӣ ба пойгоҳҳои амрикоӣ дар хоки кишварҳои Халиҷи Форс зарба задааст. Селу обхезиҳо дар 2 рӯзи гузашта даҳҳо хоҷагиву заминҳои кишоварзӣ дар вилояти Суғдро пахш намуд. Хушбахтона, талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст. Дар Тоҷикистон мехоҳанд дар арафаи солгарди истиқлолият китоберо дар васфи корномаи президент зери унвони Шоҳномаи Раҳмонӣ нашр кунанд. Ин ташаббус аз ҳоло баҳсбарангез шудааст. Хираду доноиву додро васф кард, шоҳро не, ҳокимро не. Шаби гузашта Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҳадафҳо дар хоки Ҷумҳурии Исломии Эронро мавриди оташ қарор дода, гуфт, ки яке аз масирҳои борикаи Ҳурмуз барои равво мутобиқ мебошад. Вале Эрон мегӯяд, ки дар ҷавоб ба ҳамлаҳои пойгоҳҳои амрикоӣ дар мамолики Халиҷро ҳадаф қарор додааст ва гузаргоҳи Ҳурмуз то замони ҳалли низоъ ва ё дарёфти механизми равво дар ин борика баста мемонад. Тафсилот аз Каюмарсиато. Иёлоти Муттаҳидаи Амрико субҳи 13 июл мавҷи нави ҳамлаҳоро алайҳи Эрон ба роҳ монд. Як рӯз пеш аз ин низ ҳадафҳои дар атрофи оброҳаи аз лиҳози стратегӣ муҳими Ҳурмуз шоҳиди ҳамлаҳои ҳавоӣ буд. Амрико онро посух ба зарбаҳои Теҳрон ба киштиҳои тиҷорӣ номид. Фармондеҳии марказии Амрико бо нашри изҳороте гуфт, ки нерӯҳои мо зарбаҳои бештарро алайҳи Эрон ба роҳ монданд, то тавоноии онҳоро барои ҳамла ба киштиҳои мулкӣ ва тиҷоратӣ, ки бояд аз обҳои гулӯгоҳи Ҳурмуз озодона ҳаракат кунанд, коҳиш диҳад. Расонаҳои давлатии Эрон аз чанд таркиш дар минтақаҳои наздик ба Ҳурмуз, аз ҷумла Бандар-Аббос, Сирик ва вилояти Бушеҳр хабар доданд. Санҷиши мустақилонаи ин хабарҳо феълан имкон надорад. Доналд Трамп, раиси ҷумҳури Амрико, рӯзи 12 июл дар суҳбат бо телевизиони CNN гуфт: «Мо онҳоро шаби гузашта бисёр сахт задем», ва иддао кард, ки пеш аз ин ҳамла Вашингтону Теҳрон барои расидан ба созиш бисёр наздик омада буданд. Трамп ҳамчунин иддао кард, ки бо вуҷуди изҳороти ҷониби Эрон дар бораи бастани гулӯгоҳи Ҳурмуз, ҳаракат аз ин гузаргоҳи муҳим давом дорад. Фармондеҳии марказии Амрико низ гуфт, ки ин гузаргоҳи обӣ, ки тавассути он 20% аз нафти хоми ҷаҳон интиқол меёбад, барои ҳаракати киштиҳо боз мебошад. Як мақоми аршади амрикоӣ ба хабарнигорон гуфт, нерӯҳои Иёлоти Муттаҳида дар ҳамлаҳои шаби гузашта радарҳо, системаи мушоҳидаҳои баҳрӣ, анбори мушаку паҳбодҳо, макони истиқрори мушакандоз ва ҳам мушакандозҳои замин ба ҳаворо ҳадаф қарор доданд, то иқтисоди низомии эрониҳоро суст гардонанд. Матбуоти давлатии Эрон баъди ин ҳамлаҳо аз таркишҳое дар қисматҳои ҷануби кишвар хабар дод. ИРИБ ё шабакаи байналмилалии телевизиони Эрон гуфт, дар Бандар-Аббос садои се таркиш ва дар Сирик садои ду таркиш шунида шуд. Ҳамаи онҳо дар баландӣ аз борикаи Ҳурмуз ҷойгир мебошанд. Эрон дар посух ба самти Кувайт, ки як кишвари ғанӣ аз нафт ва ҳампаймони Амрико дониста мешавад, ҳамлаҳои ҷавобӣ анҷом дод. Ҷумҳурии Исломӣ инчунин ба Қатар зарба зад, ки дар гуфтушунидҳо нақши миёнҷиро иҷро мекунад. Имороти Муттаҳидаи Араб низ бори аввал дар 2 моҳи охир шоҳиди ҳамла шуд. Тавсияи амалиёти ҳарбӣ дар ҳолест, ки зоҳиран талошҳои дипломатӣ дар Умон дучори нокомӣ шуданд. Теҳрон гуфт, ки вазири корҳои хориҷии Эрон Аббос Ароқчӣ бо ҳамтои умонияш Саид Бадр Албусаидӣ мулоқот ва роҳҳои ҳаракати амни киштиҳоро тавассути оброҳаи Ҳурмуз баррасӣ намуд. Аз ин пеш Умон гуфт, музокираҳо бо Эрон дар сатҳи фаннӣ ва ҳам сиёсӣ бо ҳадафи расидан ба созиши мутобиқ ба қонунҳои байналмилалӣ дар робита бо гардишҳои баҳрии киштиҳо идома мекунанд. Дар ин гуфтугӯҳо намояндагони расмии Амрико иштирок надоранд. Дар Тоҷикистон 2 рӯз пайи ҳам деҳоти вилояти Суғд бо мавҷи азими борону сел рӯбарӯ шуданд. Оби зиёде рӯзи 11 июл деҳаҳои Дарғ ва Каздони ҷамоати деҳоти Шамтучи ноҳияи Айниро пур карда, боиси хисорот ба даҳҳо манзили зисти мардум ва заминҳои кишоварзӣ гардид. Рӯзе баъд, 12 июл, мавҷи нави сел деҳаи Дарғро пур кард ва ба қавли мақомоти маҳаллӣ ба роҳҳо, иншооти хоҷагии мардум, заминҳои кишоварзӣ, зироат ва боғҳои навбунёд хисороти иловагӣ расонд. Мақомот гуфтанд, хушбахтона ин офати табиӣ талафоти ҷонӣ дар пай надошт, вале вазъи деҳоти осебдида риққатбор гуфта мешавад. Фарзон Муҳаммадӣ гузориш медиҳад. Дар 3 рӯзи охир дастикам 2 бор селу ярд чандин хона ва иншооти шаҳру навоҳии вилояти Суғдро вайрон кард. Тибқи аксу наворҳои корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ ва хабарҳои мақомоти расмӣ, офати табиӣ асосан дар ноҳияҳои Айнию Деваштич ва шаҳри Панҷакент ба қайд гирифта шудаанд. Тибқи маълумоти пешакӣ, рӯзи 11 июл дар ноҳияи Айнӣ сел аз Нови Сурхӣ, Сои Кашак ва Сои Ҷарии деҳаи Каздон фаромада, ба деҳаҳои Дарғ ва Каздони ҷамоати Шамтуҷ ворид шудааст. Дар натиҷа роҳҳои мошингард ва пиёдагард, хатҳои оби ошомиданӣ ва полезӣ, роҳҳои соҳили дарё, ҷӯйборҳо, боғҳо ва кишти зироатҳои кишоварзӣ зарар диданд. Ҳамчунин 11 мошини сабукрав, як мошини боркаши тамғаи КАМАЗ гирду атрофи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 48 деҳаи Каздон, беморхонаи минтақавии деҳаи Дарғ, мағозаҳои хӯроквории деҳаҳои Дарғу Каздон ва дигар молу мулки шаҳрвандон аз сел осеб диданд. То ин лаҳза маълумоти расмӣ оиди фавти одамон ва ё зарар ба саломатии инсонҳо нашр нашудааст. Пойгоҳҳои марбут ба ҳукумати ноҳияи Айнӣ навиштаанд, ки барои бартараф кардани паёмадҳои офати табиӣ ситод ташкил шуда, чанде аз мақомдорон ва соҳибкорони маҳаллӣ ба макони ҳодиса рафтанд. Вале то ин лаҳза омори дақиқи хисорот аз ҷониби сохторҳои марбута расонаӣ нашудааст. Дар ҳамин ҳол дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворҳо вобаста ба дархости кӯмак аз ҷониби корбарон ва блогерон роҳандозӣ шудааст. Инчунин дар ин рӯзҳо ба чандин деҳаҳои ҷамоати Шинги шаҳри Панҷакент низ селу ярҷ фаромада, зиёни ҷиддӣ расондааст. Мақомоти маҳаллӣ дар хабарномае навиштаанд, аз назаргузаронии пешакӣ маълум намуд, ки аз офати табиӣ 48 манзил ва иншооти ёрирасон, 2 пул, 5 симчӯб ва 500 метр ноқили барқ, 1300 метр роҳ зиён дида, як нақлиёти сабукрав корношоям гаштааст. Ҳоло бо ҷалби 3 адад техникаи муҳандисӣ ва ҷалби аҳолӣ корҳо ҷиҳати бартарафсозии оқибати офати табиӣ оғоз шуда, тоза кардани роҳ ва маҷрои дарёи Шинг ва соҳилбандӣ, барқарор намудани хати барқ ва дигар корҳо идома дорад. Ҳамчунин чанд деҳаи ноҳияи Деваштич низ осеб диданд, вале феълан дар бораи андозаи он маълумоте дар даст нест. Соли равон бар асари бориши зиёд бедодгариҳои селу ярҷ ва обхезиҳо бештар мушоҳида мешаванд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ аз вилояти Суғд. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Мақомоти вазорати фарҳанг мегӯянд, ба муносибати таҷлили 35-солагии истиқлолияти давлатии Тоҷикистон китоби наверо дар васфи корномаҳои президент Эмомалӣ Раҳмон ба чоп омода мекунанд. Муаллифи китоб Давлат Сафар, муовини вазири фарҳанги Тоҷикистон аст ва ӯ дар нишасти хабарии ахири ин ниҳод гуфт, ҳафтаҳои наздик асареро зери унвони Шоҳномаи Раҳмонӣ нашр хоҳад кард. Бархе шореҳони мустақил, ки бо Радиои Озодӣ суҳбат карданд, инро идомаи кеши шахсият меноманд. Мирзонаби Холиқзод гузориш медиҳад. Оё вақти он нарасидааст, ки чун Шоҳнома як асари безавол дар бораи хизматҳои арзандаи пешвои муаззами миллат аз тарафи Вазорати фарҳанг ва иттиҳодияи эҷодӣ матраҳ кард шавад? Бо вуҷуди навишта шудани садҳо шеъру мақолаву китоб дар бораи Эмомалӣ Раҳмон, раиси Ҷумҳурии Тоҷикистон, масъулони Вазорати фарҳанг ин теъдодро нокофӣ медонанд. Онҳо рӯзи 6 июл дар як нишасти матбуотӣ дар Душанбе гуфтанд, ки бояд дар бораи раиси ҷумҳур китобҳои бештар навишта ва нашр карда шавад. Ин дар ҳолест, ки ҳукуматдории беш аз 30-солаи Эмомалӣ Раҳмон дар баробари ситоишҳои ҷонибдоронаш танқидҳои зиёдеро низ ба ҳамроҳ дорад. Тоҷикҳои ҷаҳон бо ин кас, бо ҷаноби олӣ, бо Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, бо Пешвои муаззами мо ифтихор мекунанд, аз ҷумла мо ҳам. Мо силсилаи китобҳоро барои саҳми Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар рушду нумӯи Тоҷикистон, умуман дар пешрафти, аз ҷумла пешрафти соҳаи фарҳанг, ба нақша гирифтагӣ ҳастем. Эмомалӣ Раҳмон аз соли 1992 зимоми раҳбарии Тоҷикистонро дар ихтиёр дорад. Дар ин муддат шоирону нависандагон ва мансабдорону чеҳраҳои дигар дар бораи ӯ осори зиёде нашр карданд. Аз ҷумла пас аз он ки ӯ дар соли 2016 мақоми Пешвои миллатро гирифт, дар донишгоҳу пажӯҳишгоҳҳои зиёд осораш тадрис ва таҳқиқ мешаванд. Ҳарчанд худи президент борҳо гуфтааст, ки ӯро тавсифу таъриф накунанд, ин раванд баръакс солҳои ахир авҷи бештар гирифтааст. Давлат Сафар, муовини вазири фарҳанг, дар нишасти хабарии ин ниҳод гуфт, ҳар қадар дар васфу ташаббусҳои Эмомалӣ Раҳмон китоб нашр таҳия кунем, кам аст. Дар масъалаи ба дарси хонандагон ройгон расондан ин ташаббуси бисёр беназиро, ки тамоми форсизабонони дунё истиқболи гарму самимӣ гирифтанд, Шоҳномаи Фирдавсӣ, камина нест, дар ҳолати омодагӣ аст Шоҳномаи Раҳмонӣ, ки инам то рӯзи 35-солагии истиқлолият нашр хоҳад шуд. Ҳарчанд мансабдорон ва шуморе аз аҳли эҷод нашри китоб ва шеъру достонро дар васфи Эмомалӣ Раҳмон ба поси хидматҳои раиси ҷумҳур дар замони истиқлол маънидод мекунанд, аммо Зафари Суфӣ, шоир ва рӯзноманигори тоҷик, бар ин аст, ки ҳадаф тамаъ ва чоплусӣ аст. Бузургии Шоҳнома ва сарояндаи он, Ҳакими Тӯсӣ, дар он аст, ки хираду доноиву дод, яъне адлро бунмояи осори худ қарор дода буд ва хираду доноиву додро васф кард, шоҳро не, ҳокимро не. Ин аст, ки Шоҳномаи Фирдавсӣ дар ҷаҳон беназир аст. Аслан ҳеҷ адабиёти дунё дар баробари Шоҳнома осор надорад ва омадану инро ба ин сатҳ поён овардан, фикр мекунам, нашинохтани ҷойгоҳи Фирдавсӣ аст. Агар он нафаре, ки ин иддаоро карда, мехонд Шоҳномаро, медид, ки чӣ қадр бузург аст, аз бузургии он ларзаш мегирифт. Темури Варқӣ, рӯзноманигори тоҷики муқими Аврупо, низ мегӯяд, навиштани ин гуна осор ва як навъ мусобиқаи эҷодкорон барои ситоиши раиси ҷумҳур баёнгари он аст, ки ҷомеаи Тоҷикистон сахт бемор аст. Я считаю, что в Ман чунин меҳисобам, ки бояд дар Кодекси ҷиноии Тоҷикистон чоплусӣ ба амали фасоду ришва баробар карда шавад. Чоплусӣ, бигзор ин мансабдор ё раҳбари давлат бошад, ё вазир ва ё ҳар шахсе, ки мансаберо дар ихтиёр дорад. Ин гуна шахсон бояд ба мардум хидмат кунанд, зеро мардум барои ин кораш ба ӯ ҳақмузд медиҳанд. Ӯро мардум барои он ба ин мақом баргузиданд, ки ба мардум хидмат кунад. Этот человек должен служить народу. Он, ему народ платит за зарплату за это. Ҷонибдорони ҳукумат дар Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмонро барои, ба гуфтаашон, хатми ҷангу созиши сулҳ, бунёди роҳу нерӯгоҳ ва баромадан аз бунбасти иртибототӣ меситоянд. Аммо Тоҷикистон, ки моҳи сентябр имсол ба мустақилияш 35 сол пур хоҳад шуд, дар гузориши созмонҳои ғарбӣ, аз ҷумла Хонаи озодӣ, Афви байналмилал ва Шаффофияти байналмилал, ҳамвора кишвари фақиру худкома ва фасодзада номбар мешавад. Ва як хабар: мақомоти тоҷик гуфтанд, 160 ҳазор шаҳрванди Тоҷикистон дар рӯйхати муҳоҷирони зери назорат дар Русия мебошанд ва ба онҳо хатари ронда шудан ё депортатсия таҳдид мекунад. Шариф Норзода, муовини якуми вазири кору муҳоҷирати Тоҷикистон, ки имрӯз дар ин бора дар як нишасти хабарӣ суҳбат мекард, гуфт, аз ин 160 ҳазор нафар 25 ҳазор танро ноболиғон ташкил медиҳанд, ки бо аъзои оилаашон дар Русия ҳастанд. Владимир Колоколцев, вазири корҳои дохилии Русия, моҳи марти имсол гуфта буд, ки вазорат 685 ҳазор хориҷиро ба рӯйхати шахсони зери назорат ворид кардааст. Мақомоти тоҷик он замон гуфта буданд, ки 120 ҳазор шаҳрванди Тоҷикистон дар рӯйхати ба истилоҳ сиёҳ дар Русия ҳастанд ва агар ҳуҷҷату ҳузурашонро қонунӣ нагардонанд, аз ин кишвар ронда хоҳанд шуд. Ва бинандагони арҷманд, барномаи Ахбори Озодӣ дар ҳамин ҷо ба поён расид. Вале агар хоҳед, ки аз хабарҳои рӯз бехабар намонед, сомонаи озодӣ.орг ва Саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Тиктоку Телеграм, Фейсбуку Инстаграм ва Ютубу Иксро пайгирӣ кунед. То барномаҳои дигар, Худо нигаҳдор.